Muhtaram Emomali Rahmon дар ҳолате ки Федератсияи Россия дар шуморо дастгир мекунанд, лозима Россия бурам да ай хизмат поискам меоям. Барои нест кардани ҳама намуди дардҳо, ширкати Шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. Суроға, шаҳри Москва. Инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба Шифофармо муроҷиат кунед. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. Нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунен ва дар видео лайк мудана фаромӯш накунен. Ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. Касое ки дар Москва қарор дорен ва мехоҳен ки регистратсияи оригинал кунен бахтона, пас ба инами рақамҳо дар WhatsApp-ш муроҷиат кунен. ҳатман бигӯен ки номерота аз канали Юрист гирифтам, регистратсияи шуморо дар муддати кӯтоҳ ва бо нархи арзон тайёр карда метиҳад. Ва агар касое ки чандин вақтҳо бе регистратсия гаштагирам бошен, шуморо метавонен ки муроҷиат кунен. Ахбороти нав. Президенти Федератсияи Россия Владимир Путин аз саҳми арзандаи муҳоҷирони тоҷик дар иқтисоди Федератсияи Россия гуфт. Владимир Путин, раиси Русия, дар дидор бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомали Раҳмон, шаҳрвандони ҷумҳурӣ ки дар қаламрави Русия кору зиндагӣ мекунанд, дар рушди иқтисоди кишвар саҳми арзанда доранд ва пули дӯстӣ миёни кишварҳо ҳастанд. Шумо медонед, мо шароити мусоидеро барои шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия кор мекунанд ҷорӣ кардаем, қайд намуд Владимир Путин. Роҳбари Федератсияи Россия дар мулоқот бо кишвардори ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳтарам Эмомали Раҳмон вазъи пандемия дар ҳоли беҳбуд ёфтан аст ва ӯ аз дидор ба сарзамини дӯст ва муттаҳиди Русия хушҳол мебошад. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Ғарибӣ нависондай: ассалому алайкум ака, Аллоҳ баракатат бития. Одами видварения баъди 15 рӯзи муҳлат наброи ба қапанчи статья мезананд, равон мекунанд Тоҷикистон. Дар ҳолате ки Федератсияи Россия дар шуморо дастгир мекунанд, бо тариқи ҳалномаи суд видварениятон мекунанд, бояд 15 шабона рӯзда аз Россия берун буроен. Дар ҳолати берун набромадан, агар ки боз дастгиртон кардан, ҳамун ҷаримае ки дар постановленияи суд омадаги ҳамун ҷаримаро 2 маротиба зиёд меспорен ва идоф 1 моҳ ҳабстон мекунанд, баъдан видварения неву депортатсия мешен. Любител бильярд нависондай: салом алейкум брат, пагоҳ билет дорам ай Россия ба Тоҷикистон. Справкаи беморӣ дар кора ё не, илтимос ҷавоб гардон. Пешакӣ раҳмат. Аз ҳар ширкате ки билет харидорӣ мекунем, бародарои азиз, ин савола да ҳамво битиен, чунки баъзе ширкатҳои ҳастае ки талаб намекунанд справка ва баъзе ширкатҳо мумкин боша ки талаб кунанд. Ҷурахон нависондай: салом ака, дар коллеҷ мехондам, мара хориҷ карданд, сеюм курсимда, ма дигар нарафтам коллеҷ. Ҳозир ма Россия бурам, ма да ай хизмат поискам меоя ҳо ё ки не, раҳмат. Синни солот ба хизмата ки боша. Бале бародари азиз, боз тимболе ки ту аз коллеҷ хориҷ шидагӣ, аллакай донишҷӯрам ба ҳисоб намерай ва айни даъваткунӣ ба хизмат кишид, ба хизмати ҳарбӣ даъватат мекунам бародар. Мустафо нависондай: ассалому алайкум ака, илтимос ҳамин савола ҷавоб тен, важнияй. Ма дар Москва ай магазин як телефон қарз гирифтам, яъне ки кредит. 3 моҳаша супоридам. Агар ҳамин қарза наспорам, чӣ гап меша ака? Подробна мегуфтӣ, хуб мешид акаҷон, пешакӣ ҳазор раҳмати калон. Дар ҳамин мавзӯъ бисёри нафаро савол метиҳанд ки оё қарздор бошӣ ба Тоҷикистон рафтан мешава, ё оё телефон кредит гирифтагӣ бошӣ ба Тоҷикистон рафтан мешава ё ки не. Ва боз ин бародармон Мустафо қайд намудае ки 3 моҳаша супоридаед, дига пула пардохт накунад, чӣ гап мешава? Дар ҳолате ки шумо кредита пагашат намекунен, фоиз ба номи шумо ҷамъ шидан мегира, баъд ягон чеки ба номтон меоя, ба адрестон меоя ки вазмини баъдтон меғалта супориданаш. Ба ҳамин хотир аз ҳар киҷое ки қарз мегирен, ба умеди ӯ нашен ки шумо аз ӯ давлат берун мебуроен, қарзи шумо бахшида мешава. Дар ҳар киҷое ки қарор дошта бошен, фоизи вай зиёд мешава, ба адрестона роӣ мекунанд огоҳинома. Дунё нависондай: салом акай Сорбон, ма дар Москва патент дорам, Екатеринбург рафтаниям, патенти Екатеринбург гирифта метавонам ҷавоб диҳед, раҳмат пешакӣ. Бале бародари азиз, дар ҳолате ки Екатеринбург сафар мекунӣ, аз сари нав ҳуҷҷатота пешниҳод мекунӣ ва патент мегирӣ.
Умед Назаров нависонда: салом акама, 1 сол шуд дар Россия кор мекунам. Акама, метонам без граница Москва рафта патент карда, метонам илтимос ҷавоб диҳага. Агар ки трудовой договор дошта бошӣ, бе убур кардани граница метони ки патента продлит кунӣ. Агар надошта бошӣ, намешавад то граница нагзарӣ. Абдураҳмон Исматов нависонда: ассалому алайкум, ма боварӣ дорам ки дар ояндаҳо шумо ба ҳақорат ҳам даст мезанед. ма то ӯ дараҷаи бемафкураву бесаводу бефаҳм нестам ки дар видеом дашном кунам, чунки ма дар оила и гуна тарбия нагирифтам, яъне ки ранги ҳайвон тарбия нагирифтам, чӣ хеле ки баъзе нафарҳо ҳақорат мекунанд. Зокиров нависонда: салом алейк акаи Сормон, сози хубӣ. Ҳамин ма 2 сол пеш хизмат мерам гуфтам. Касал биромадам, ай военкомат гардондан. ҳозир Тоҷикистон биём биқапан мебаранд ё не? Коғаз дорам, илтимос ҷавоб тен. Агар ки ҳуҷҷати тасдиқкунанда дошта бошӣ, ба хизмат намебарам, бародари азиз. Бекмуродов нависонда: бародар, дар бораи танировка арзон мешида бошад. Танировка дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи давлатиш айни ҳол баробар мебошад ба 5504 сомон. Мошиное ки солшон 2006 болое ва мошиное ки солшон 2006 поёнае ва ё арзонтарае. Арзон мешава ё қимат мешава, ягон чӣ гуфта наметонам. Агар ягон қарори нав ки биромад, ҳатман ба шумо мегем, видео мекунем. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.